ба Шон МС занг мезанем ва ба вай гашта мегӯм ки акаҷон ман як мухлиси ашадии шумо ҳастам. Акаҷон ҳамин репетон ки мӯҳои зарда тиллоранг бигарда, ҳамин рептона 4 мисраша барои ман агар имконият боша живой бихонед. Агар Шон МС розӣ шава ва бигарда бигӯяд ки майлаш мехонам 500 сомон тӯҳфааш метиҳам. Агар бигӯяд намехонам исиса боке несте. Дӯстони азиз, интизор боша барнома реальния. Ози акай Шон, акай Шаҳбоз. Агар бардора зур меша ина. Акай Шаҳбоз, акай Шон. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акаҷон чӣ хел шумо? Соз хуб, саломатиё хуб, коро хуб акаҷон? Мерси шукр. Зинда боши акаҷон. Ман як мухлиси ашадии шумо ҳастам акаҷон. Номи ман Ҷонибек. Саломат бошед дада. Чӣ хизмат кунем? Акаҷон ман намедонам чӣ хел шуморо ман бифаҳмонам ки ман орзу доштам як бор қайд шумо як сурат доштам як суҳбат кунам. Бисёр мехоҳам акаҷон ки ҳамин трекетон ки мӯҳои зарда тиллоранг бигардад, ҳамин трекетонро 4 мисраша барои ман живой бихонед акаҷон, агар имконият бошад. Сахт мухлисам ман дар шумо. Додарҷон кадом калазарда ки дастат кадаги чӣ? ҳамин хеле бигӯям мешава ака. Ман дози ман ака хидма гум кардешам. Хати шумо суҳбат кардам хидма гум кардешам. Додарҷон хидма гум кунӣ баъду калазарда чӣ гум намекунӣ? Хуб када чиза пишарай. Додаром ман як ҷо шиём як шиёнка даём ге тарақозанда баъд бахшиш мехонем. Аксар YouTube да буру гӯшед ки брачкам барои шумо бу 4 мисрашон ҳаман барои ту додаром. Живой YouTube да ози наметавонед шумо живой хонда? Ака живой ягон концертум да баъд мехонем. Ман шиёнка даём брачка. Зинда бошед акаҷон, ма саломат бошед. Ман як барнома савт мекунам дар TikTok, Instagram акаҷон ки бо аҳли ҳунар меша ва дар охираш мегардим ки боз ба кадом ҳунарманд занг занем ва дар ҳамонҷо бисёр мухлисонам навистанд ва мухлисони хитон ки ба Шон МС занг занем. Просто мо шуморо хостем бисанҷем акаҷон. Не ки ҳазор раҳмат ки шумо бисёр барномаи короче мегӯӣ нема чикор кардам чанд сум метем амои. Акаҷони ҷони режиссёр. Ман барои шумо 500 сомон тӯҳфа мондагӣ будам. Бояд мехондем иҷаза. Саломат бошед додарам ягон рӯз дига акабо. Зинда боши акаҷон, ҳазор раҳмат. Хоб, ҳама мардума салом бу бахшиши зиёд да як сиёмкаем шукр ёдамай наметавонем. Хоб акаҷон, гап нест. Худо нигаҳбонтон боша. Хоб. Бародарони азиз, ина бисёр нависанд ки ба Шон МС занг бизанед, диданд ки сухантонро дар замина мондам, занг задам. Акай Шаҳбоз бисёр як инсони хоксор, инсони заминӣ аст. Бародарони азиз, агар ягон реклама дар кор боша, ҳисоби ман реклама мекунам бо нархи арзон. Ягон фирмаҳое боша ки коршон кори ҳалол боша, мақсад ягон фабернико, ягон чизо боша, нависем бо нархи арзон дар барнома сабт карда мезанам, ё дар Instagram ё дар TikTok дар историёшам мемонам. Нархи арзон қатъӣ. Дар личка нависед, оиди реклама бинависед, ман худам ҷавобтон мекунам. Зинда бошед, саломат бошед, дар комментария нависед. Боз ба кадом ҳунарманд занг занем. Зинда бошед.